В это. В этой команде есть подозрительный игрок, который находится на рассмотрении. Теновой буда, а? Алмазино банани. Подозрительный игрок это уже. Чи, Ҷабборов, чистый бозӣ ки, сағира ганда хафат мекунам, родной. Ганда безеб хафат мекунам. Чистый бозӣ ки. Аккаунти ту бо рассмотрение рафтага, родной, одами тоза бозӣ мекардаги рассмотрение намерав. Ва модарам, чо за хедшот? Вай, вай, Ҷабборов, вай, Ҷабборов, чо за азоб? Амир, брат! Ман за тебя отомстить кадома деста будум, Дамир. Ман акай Алмаза зада натонистам. Акай Алмаз сахт буда ёхие!